духтараи азизи гиромӣ, мехоҳам ки дар бораи ана ҳамин шампунҳо барои шумо камакак маълумот бидам. Беҳад шампунҳои хуб наст. Ай компания Faberlic, духтараи азиз, артикулшон мегӯям 1883. Ин шампун восстановит мекунад мӯи сара. Мӯи саре ки мисол хамо айнорасои витамин мереза, баъзе одамо айнорасои витамин мереза, баъзе одамо неправилно шампун қати истифода мекунанд, мӯи саршон мереза, баъзе одамо хай аз сину сол мереза. Ана ҳами шампун мӯи сари моро барқарор мекунад. Мисол боз барқарор мекунад мӯи сари моро. Дар таркибаш мисол беҳад витаминои ҳаста ки мӯи сари моро барқарор мекунад. Духтари азиз, ин шампуншай, ин маскашай. Духтари азиз, ин маскашай. Ира чӣ хел истифода мебарем? Ҳозир ман артикулишам гап занам. 1881. Главни духтарон дорои сертификати ҳалолай ва айдиҳои табиӣ истеҳсол кардагӣ. Ана мегзарем ба қисми маскаш. Маскаш артикулаш, ҳозир маскашам артикулшам бугум духтари азиз, 1882. духтари азиз, ин беҳад чизи нағза. ин қати сартона мешӯен, огардон мекунен, баъд иша мекунен 10-15 минут места ва гаштарака ишқати мисол истифода мебарен, сразу нашӯен. Шумо результат намебинед. Камакаки истен результатша ҳатман мебинед.